Салом алейкум бародаро. Ин якам вакиай. Даимамед аз ҳамара. Ленобод, Хуҷанд, Душанбе, Қурғонтепа, Кулоб, Данғара, Лубоҷу мебарам. Яка боваринокай, иншоаллоҳ, аввалаш Аллоҳ рафта омадест аст, короче, соҳ саломат. Одам ани мебарам бурани, короче, пастаяне далина, иншоаллоҳ. Зиндаву сарбаланд боше. Салом алейкум бачаҳо, ина борое ки аз ҳамара роҳи кардем уман дар Тоҷикистон расидан. Ина Саимдин боро уман соҳ саломат расидан. Ина дар ватан каме ки бор мор доре марҳамат кунем, муроҷиат кунем. Шаҳри Душанбе Қирған ҳам аз шаҳри Душанбе шаҳри Қирған меёрем мерасонем.